Мирзоев ҳайшку. Бачаҳоеро дар 75 гузарондем, яшкои замбур овардем, ай тараф 66 да борш кардем, рафта истад. Э, дуд кард 66 сарака, рангиш мегӯ сарака боша, бензиния моториш. Гилдараи мо вайронранг кард, некши 66 ҳичи ба филм. Ай тараф гузаштем, ай тараф кунем, чӣ хел мегузарад? Ба танаи девол рафтесасти. Ҳам хел хубай. Инҷа рафт. Ассалому алайкум, бародарон, бинандагони азиз. Дар бораи вашин саволҳо бисёр шуданд, бародаро. Беҳтарин кора гуфтанд, ки чӣ хелай меиста, намеиста, замбур намеканаш. Бародаро, ҳамин хеле ки гуфтем, сима замыкание мекунӣ, дар аккумулятор гарм мешавад, дар дуруни машин медорад. Беҳтарин кора, ай хубтарш ҳол надидам ва шоядам набоша. Ба ҳамин хотир, бародаро, шумо ҳам ҳамин кора бикунӣ, қин нест, аккумулятор токш намезана, ягон хатар ҳам надора. Ба ҳамин хотир ҳамин хеле бикунӣ. Дафъҳои аввал мумкин ки тока бисёртар биқапи, сирх шава, машина бубра, лекин мерасонӣ, мегирӣ, тамом, худаш дар мобайн мерава, медорад. Баъзе ҷоҳош агар симат штык боша, мулоим боша, ба ангуштат меҷиқиш камтар. Беҳтарин кор мешавад. Замбур мебинаш, роҳат мекунад, мега махсус барои хидмат. Бародари азиз, гуфтанд, ки замбурота нишон диҳ. Замбуро, бародаро, нишон наметиҳем, оли ҷошон хуб нест. Мо ҳамин хел бегаҳ овардем, рӯзи дигарша ҷобаҷо кардем, мондемшун, ҷошонро тайёр карда истам. Ҳозираша, бародари азиз, дар ҳамин ҷо мондагиян, хуб нестанд ҷошу, як парай вай барои замбуро ҷо тайёр карда истам. Ҳамиҷа кандем нинарӯз. Хай, тоқа қинтаре, бародаро, як ҳашар, як чи ташкил кунӣ, дигараю мардум ҳама айпай корай. Ҳозир алафдарав сар шидистааст. Ина ҳаминҷа якне, бародаро, як, ду, се ҷо кандам. Боз ин тарафа меканам, ҳамин рашара, ки заминои корама ғам натиҳем. Ба ҳамин хотир дар ҳамин раша солҳои дига агар зиёд кардем, бари девол мебуроем. Ҳам хела паловкача тайёр кардам, бародарои азиз, нигоҳ кунед. Баландиш 15 сантиметр, хай, дарозӣ чанде. Яшкоро баробар мемонем. Афтов ай ҳамин тараф мебурояд, рӯпарӯи афтов. Афтов ҳамин хел мерава, хела бигем, ки то бегаҳа афтову тобистон мезанаш. Ба ҳамин хотир дар ҳаминҷа мемонемшун. Санга дардонашон пур кардам, сементова мекунам, қим қатӣ меорам, мерезам, ба паловкара мегирем, боз дар ради дия мемонем. Ҳамин хел, бародаро, қинтар якам ароба қади кашидан, боз корбори зиндагӣ. Тележкара боз бурдем, дер кардем. Тележкара дар 66 аввали наворда мемонам, тамошо кунед. Тележкара дар 66 бастем, бурдем, ба соҳибша додем. Ҳамин хели инҷара кандем, ҳамин хел раша, иҷа рашара кандем. И чормағзи дусолаай, чормағзи тоҷикияй, ина чормағзи порсолаай. Ко дастак гирем, ки фокус тоғри шава. Ана ҳамин чормағзи порсолаай, май даҳак шинондемаш. Ина ҳозир сол дигар насиб боша, мегира, иншолло. Ҳаминҷоро кандем. Боз иҷора медоне, ки мо ай фурсат истифода бурдем, и тарафа баланд кандем, инаҷат нишонтем, и тарафа баланд кандем, и тарафа паст, ки яке мабодо агар соли дигар мазам будо, дар ҳаминҷа дарахт шинондем, об додаш бишава. Бародаро, дарди моро медонед, касали моро медонед. Иҷарам ҳамин хел ҷамъ раша, нигах не, ҳамин қадр авидем, ки кадравакам вайрон шуд. Иҷара и тарафа соз бикунем, боз иҷара кадравака ки соз кардем, боз идома медиҳем. Ана иҷам як, д, ягон сера дигар дар иҷа бизанем, дига ҳамаша мебара. Инам хеле, бародари азиз, ниҳолои шинондагимона бин, дарахтҳои шинондагӣ. Ҳамин мисол шинондем, иқаш қоқ шид, айҷа бридемаш. Ина ин дарахтои қоқшидагӣ соли гузаштан, соли гузашта дери бас шинондем, хелеш қоқ шид. Хай, ба ҳар ҳолам шинондем, ҳаракат кардем ку. Ин дарахт ливай, бародаро, ров гилаш қариб ки расидаистааст, ягон як моҳи дигар мекаша ки бираса. Ҳозир нигаҳ кунед, ова и шинонда намешавад, дидиси, тануш пури шира. Ҳозир я шинонда намешавад, нигаҳ, шира бурумад. Яра шинонда намешавад, бираса, баъд бардорои ваъда додагира иншоллоҳ ташкил мекунем. Мардуми бекор мераванд, мечинанд, меоранд. Хай, бепул не, ҳатман ҳаққи коришонро метиҳем. Наркин бисёре бародор бошум, ҳеҷ гап надора. Як саҳм мегзоред дар табиат, бисёр хуб мешавад. Инам хеле, бародори азиз, ҳаракат кардаистем. Имрӯз иҷаша брезем, агар соат хаш се пагаҳ опалубкаро бигирем, дар иҷа монам то обеда. Баъди обеди тараф хай пешгӯӣ накунем, воимаи зиёд накунем. Иҷа 15, 30, 45та яшка инҷа мебара. О тараф 30таи дигараш, 25 дигараш дар ҷо бимонем, 70таи ҳозираша. Оянда боз ҳаракат мекунем, ки зиёд шава. Ана ҳамин, бародари азиз, боз дар бораи занбур муфассалтар ва аниқтар дар вақти кор бо занбур нишон медиҳем. Занбурҳо ҳаракат доранд дар ҷошон. Якам хатогӣ кардем, ки мо барвақттар ҷошон тиёр накардем, нарасидем. Кор бор, зиндагӣ бисёр, бояд барвақттар ҷошон тиёр мекардем, ки овардано баробар дар ҳамин ҷоҳош мемондем. Не ки нарасидем, нарасидем, нарасидем. Яшкои дигар инҷа мондагиан, бародаро, дуюм этаж ҳамҷа партагиай. Оли дуюм этаж вақт вай дуюм этажа нест, яким этаж пур шава, баъд дуюм этаж мемонем. Бародари азиз, яшки дуэтажа барои чӣ кардем? Бародари азиз, яшки дуэтажа, яшко 15, 16, 20 рамка ҳастанд як этажа, бигем, як табақа. Мо ҳамин майдаш кардем, ки 9, 10 рамка мебара, 9, 10 рамка як этаж мебара. Ина дим этаж, дим этаж дар болош мемонӣ, бо 9, 10 рамкага дар болош. Вақте ки якум этаж пур шид, дим этаж мемонӣ, рамкараш мемонӣ. Малика фақат дар ҳамин таҳ тухм мекуна. Боло дидеси, рамкара дидеси, ки асал ай боло сар мекунанд, пур кунад, поён меянд. Ба ҳамон хотир занбур ҳам ай боло пур мекуна. Вақте асала гирифтан, бачаша намекишӣ. Бисёриҳо бачаҳоша мекушанд, рамкаи асал бачадорро мегиранд, асалша мегиранд, бачаш мемра. Ба ҳамон хотир асала тоза мегирӣ. Якта дуюм ин ки зимистон занбурҳои бисёриҳо мемиранд зимистон аз сабаби хунукӣ. Вақте ки яшики мисол 18, 20 рамка ҳамиҷа то ҳамиҷа агар бошад яшик, зимистон ҳамин қаш занбур дора, иқай дигараш холиай. И холигӣ хунукиро мекаша, меёра байхача, баъд хунук мехӯра занбур, асалша хӯрда наметавонад. Мо ҳам хеле майдаш кардем, ки агар ҳамин рамкаам бимонем, ба забони русӣ пространствои холӣ кам мемонад ва мешавад, ки яшки якум этажи дигариша дар болои якум этаж дигари монем, хеле рӯбарӯ, мисол як, ду, се, чорта ё ки панҷта рӯбарӯ мемонӣ, бо ин тараф баробар панҷта, бо ӯ тараф ҳам дирад рӯшуна, ӯ тараф мемонӣ, якдигарро гарм мекунанд. Ба ҳамин хотир мо яшкаро майда кардем. Бародаро, як эксперимент гузарондастем дар ҷоҳои мо. Яшки дуэтажа ҳеҷ кас надора. Мо ҳам ҳамира як бор бисанҷим, бинем, ку агар кор бикунад, мардум ҳам хеле бикунанд, ки ҳамсоямон 70 оила дошт, шаш оила дора, ҳамаш мурд, қариб ҳамаш мурд. Ана ба ҳамон хотир, агар ки ҳамин кори мо туғрӣ гирад, зимистон дар як ҷои бешамол меорем, мемонем, баробарш мемонем, ки зимистон намранд. Хӯрокашон метӣ, дам мегиранд. Хуллас, ҳамихелӣ, бародари азиз, имрӯза корму имрӯза рӯзмо ҳамихел гузашт. Зинда боше, бародари азиз, дар амони Аллоҳ боше. Боз дар наворҳои оянда вомехӯрем. То боздид.